Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз навори мо ай бозори Корвон 7 дарвоза 8 рияд нами курткаҳо сар мекунем. Нархи аптоишон 70 сомон то гудакҳои 3 солара марамат 70 сомон нархи аптоишон. 1 сола то 3 солара метавонанд ки биен харидорӣ кунед. 70 сомонӣ ё пухавикои пашм доранд, пашмшон беҳад бисёрай. И пухавико ба дараҷаи олӣ пашмшон бисёрай. ина бибинай ғавсишона бинед ки материалай болош материалай ранги чивори плашвори кнопка дора, найтаи кнопка бо замок дора. маъқул барои чӣ шид? ина нархаш 70 сомон, барои калонтарака бо 90 сомон мешавад. инеҷа духтарона ҳастай, бачагона ҳастай. инаёш инаҳоз ё бачагиан, чизо ки шумо дидестен бачагонан. инаи калонои барои духтаракҳое ку то синфи 8 нора 120 сомон аптовиш. бо калонои ҳастай фирмени ё ҳамаш истеҳсоли гуанжоу хитоян. калонош ҳастай аптови ценаш 160 сомон. 160 сомон аптови цена. инаи калонои дарозам ку дароз анамиё. пашмошон оригинали ғавсай. анамиё ки дар экран мебинен ё 130 сум аптовишонай то бачаҳои синфи 6. синфҳои 6 кӯдакако метавонанд ки биен харидорӣ кунен. инамиё ки мебинен сияҳ сафед ё 110 сомонӣ духтаронан ё. ина ё 70 сомон калонтарош то 3 солара 70 сомон бо камтар калонтаро ҳастай 90 сомон 100 сомон. ёра нархи дона мега ман нархи дона намефурӯшам. чибаки ҷа оптовияи кам мефурӯша, вақт надора. агар ки шумо бирен ждат кунен клиентоша ки ҷавоб бита нархи дона шумода обязательно мета, лекин я 10 сом да болош мемона. анежида бо курткаи кожанка ҳастай. аптовиш 125 сомон кожача то синфҳои 3-4 метавонад ки то синфҳои 3-4 метавонанд ки ира харидорӣ кунанд барои кӯдакошон. ина и беҳад чиш ғавсай кожашам нормалния 125 сум аптовиш. хай 130 сомонда мумкин ки шумо рафтан 5 сум болошда мемонанд. боқи сарбаланд бошед. канали моро дастгирӣ кунед.